Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, ток-шоуи Печтоби замонро оғоз менамоем. Пешгирии хушунат дар оила кафили осудагӣ аст. Ин аст мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи Печтоби замон. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои мустақили якум хушомадед мегӯям ва мо имрӯз тасмим гирифтем, ки мавзӯъро аз нигоҳи мутахассисон таҳлил кунем. Агар ин падидаи номатлуб бартараф шавад, тинҷиву оромӣ дар оила таъмин мегардад. Имрӯз дар барнома кӯшиш кардем, ки тарзи пешниҳоди муаммои мавзӯъ ба намуди форум театр ё худ ТВ-театр бошад. Барои ҳамкории саривақтии ташкилоти ҷамъиятии Гурдофарид ва волонтёрони ин ташкилот қабл аз ҳама ман хуб сипос мегӯям ва алҳол ман таклиф мекардам, як саҳнаро имрӯз тамошо мекунем, сипас онро таҳлил мекунем. Модарҷон, ман ба шумо чойи кабуди гарм овардам, чӣ хеле ки шумо дӯст медоред. Коньяк рез чӣ? Мана, гиред. Модарҷон, ман имрӯз ҳамаи корҳоямро шудам, ҳама ҷо рӯфта озода, ҷомашӯирамро низ шудам. Ҳамин замон хӯроки гарм низ тайёр мешавад. Хайр. Мумкин аст, ман даррав ба назди модарам рафта оям? Шунидам, ки бемор шудаанд. Дирӯз как рафта будӣ ку? Чӣ ин қадар модарам, модарам мегӯӣ? Чӣ, магар ман бемор нестам? Модарҷон, охи 3 ҳафта боз мешавад, ки онҳоро надидаам. Манам пазмон шудам. Не нагӯед, илтимос, даррав меоям. Эҳа, ин қадар келини Маҳмадоно ҳастӣ? Чӣ ин қадар ҳушат кӯча? Дигар кор надорӣ? Рав, барои ман як қалама тайёр кун, баъди 15 дақиқа дар назди ман бошад. Хуб шудааст, модарҷон. Меҳмонони гиромӣ, баъд аз тамошои ҳамин саҳна ман бисёр мехостам, ки муайян кунем, оё дар ана ҳамин саҳнае, ки муносибатҳои ҳаррӯзаи байни арӯс ва хушдоманро инъикос намуд, ягон элементи зӯроварӣ, ягон хусусияти зӯроварӣ мушоҳида мешавад ё не? Агар ин тарзи муносибат доимо системанок, бо мақсад бошад, пас ин ба зӯроварии психологӣ алоқаманд аст, зеро ки зӯроварии психологӣ умуман, агар бинем, агар вай из надорад, чуноне ки дар дигар зӯровариҳо мебинем, лекин раво раво ҳамин чиз ба психологияи одам таъсири манфӣ мерасонад. Дар ин ҷо мо дидем, агар таҳлил кунем, агар хушдоманд ба арӯс кадом ролро дод? Ҳаст келин, роли келин медиҳанд, роли хизматгор медиҳанд, роли духтар ҳам, яъне ё аъзои оила. Яъне дар ин ҷо арӯс роли хизматгори оиларо иҷро карда истодааст. Ин чиз якбора таъсир намекунад, оҳиста оҳиста, яъне дар ин ҷо вайроншавӣ, дигаргуншавии шахсият ба оварда мерасонад, тарс ва беҷуръатӣ, худбаҳодии паст оварда мерасонад. Нигоҳ кунед, ки гӯё як муносибати оддӣ дар назари аввал, лекин пайи худ хушунатро эҷод карданаш мумкин будааст. Ва ман бисёр мехостам, муаллима, фикри худро гӯед: барангезандаи ҳамин хушунат пеш аз ҳама дар оила хуб бештар ки аст, кадом аъзои оила? Аз рӯи таҷрибаҳои ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор, ки бевосита занҳо ба мо муроҷиат мекунанд, аксарияти барангезандагон ин мардон мебошанд, чунки аксарияти занҳое, ки ба мо муроҷиат мекунанд, аз хушунати шавҳари худ ба мо муроҷиат мекунанд. Лекин баъзан ҳолатҳое мешавад, ки аз тарафи хушдоман ва ё дигар аъзоҳои оила низ ба хушунат гирифтор шуданашон мумкин аст. Акнун ҳамин портрети психологии ҳамин шахсе, ки зӯроварӣ мекунад, чӣ хел мо тасаввур карда? Вақте ки ба мо занҳо муроҷиат мекунанд оиди хушунат дар оила, аввал вазифаи аввалиндараҷаи мутахассисони марказ аз он иборат аст, ки онҳоро аз ҳолати бӯҳронӣ барорем. Шахси зӯровар бо мақсади ба зери итоати худ гирифтан, яъне вай худаша ҳамчун зӯр, ҳамин ҳамсараша ё ин ки дигар аъзои оилая ба зери итоати худ гирифтан, ҳамин зӯровариро мекунад. Ва чуноне ки гуфтанд, якчанд марҳилаҳо дорад зӯроварӣ, яъне чор марҳила дорад. Якум марҳила ин марҳилаи пуравҷ аст ва шиддатнок аст ва баъд мегузарад ба ба дигар марҳила. Ва чорум марҳила ин ҳисси пушаймонӣ ва муҳаббат аст. Ва аксарият мардҳое, ки дар ҳамин марҳилаи чорум ба ҳамсарони худ мегӯянд, ки мебахшӣ, ман ё дар ҳолати мастӣ будам, ё ин ки ин дафъа такрор намекунам, ё ин ки баръакс гул ё ин ки тӯҳфаҳо тақдим мекунанд, занҳо бовар мекунанд, ки ин дафъа ин ҳолат такрор намеёбад. Вале ин марҳила боз оғоз мешавад аз аввалин дараҷа аз ҳисси норизогӣ, баъд оҳиста оҳиста гузашта ба ҳисси бадбинӣ мубаддал мешавад. Ва бисёр занҳое, ки ба мо муроҷиат мекунанд, аллакай дар ҳамин ҳолатҳо қарор доранд. Хуб, аз ин саҳнае, ки тамошо кардем, инҷо равоншиносон бисёр хуб шарҳ доданд. Аз ҷиҳати ҳуқуқӣ чӣ? Ҳуқуқҳои ҳамон арӯсе, ки дар хона аст, поймол шуда истодааст ё не? Агар ҳамин хел ҳолат бошад дар шаҳри Хуҷанд, масалан, менталитети мон ҳам хел аст, ки зан муроҷиат намекунад. Агар якум бор ҳамин ҳолат бошад, занҳо бисёр вақт муроҷиат мекунанд, ҳангоме ки шавҳарашон мунтазам онҳоро латукӯб мекунанд, мунтазам шаъну шарафашонро паст мекунанд дар назди аъзоёни оила. Ба мо баъд муроҷиат мекунанд, лекин ин низоъ аст, ин як чи аст, лекин хел муроҷиат намекунанд, агар ин хел ҳолат бошад. Муаллима, агар пеши роҳи ҳамин масъаларо мегирифтем, масалан, агар мунтазам ба хушунат табдил наёбад, ба хотири он ки пешгирӣ кунем, роҳи ҳалли масъаларо дар чӣ мебинед шумо? Ҳамин ки ҳозир саҳна тамошо кардем, роли хушдоманам акнун як муносибат бояд бошад дар оила, як муносибати хубро ба роҳ мондан дар кор, якдигар фаҳмӣ. Дар шӯъбаи кор бо занон ва оила муроҷиатҳо бисёр мешаванд. Ягон хел асоси далелҳо надорад барои ҷудошавии оилаҳо, лекин шӯъбаи кор бо занон ва оила шаҳри Хуҷанд бисёр дар 22 маҳаллаи шаҳри Хуҷанд корҳои тарғиботӣ, ташвиқотро хуб ба роҳ мемонад. Лекин имрӯз нигоҳ кунем, ҷудошавии оилаҳо бисёр ҳастанд. Дар назди мо мебиёянд, ҳамин ҷудошавии оилаҳо ягон хел асоси ҷудошавӣ надорад. Масалан, бештар бо Фақат кадом ҳуқуқҳо- сабабҳо ана ҳамин низоъ рафта рафта, гуфтем, ки ба хушунат Ба табдил хушунат. ёфтанаш мумкин? Масалан, боз чӣ хел мисолҳо меоранд ё чиро асос мекунанду то дар ин мақомот меоянд, то ба ҳукумат мебароянд, сатҳи ҷанҷоли хонаро то ба хуб, сатҳи ҳукуматӣ мебароранд? Боз кадом мисолҳоро шумо оварда метавонед? Акун бисёр ки занҳое ки мо пуртоқат ҳастанд, ҳамин модарои мо мегуфтанд, ки вақте ки шавҳар кунӣ, ҳамин гӯштат ани ваҳои устахонат ани мо мегуфтанд, де. Мо ҳамин тарбия хӯрдагӣ аз модарон мо, аз бибиҳо мо, ки бояд ки дар хонаи вай шавҳар бояд тоқат кунӣ, сири хона дар берун набарояд, мегуфтанд. Имрӯз ки бинем, ки ушқун гап бошадам, дар оила сир аллакай баромада истодааст, то мақомотҳои иҷроия, то суду прокуратура баромада истодааст, ки вай дар ҳамун ҷояш ҳал кардан мумкин аст. Муносибатсозӣ дар оила мушкил аст, ки ин қадар як низои хурдакак ба проблемаи калон табдил меёбад. Мо бояд аз ҷиҳати маънавиёт корбарӣ кунем, яъне дар доираи лоиҳаи баланд бардоштани иқтидори занон мо айни замон тренингҳои омӯзишӣ, яъне муносибати дурустро ба роҳ мондан, яъне чӣ гуна хушдоман бо арӯс муносибати дуруст дошта бошад, ва инчунин бо 22 кумитаи маҳалла, маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд мо семинарҳои омӯзишӣ гузарондем, ки байни хушдоманҳо ва арӯсон чӣ гуна муносибат бояд бошад, муносибати дурустро чӣ гуна ба роҳ монад. Ва айни замон бо 22 кумитаи маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд тренингҳои омӯзишӣ бо мардҳо, яъне бо зӯроваро, ки он набояд ба зӯроварии равонӣ ё ин ки иҷтимоӣ ё ки иқтисодӣ мегӯем оварда расонад, яъне оқибатҳои нохуш ба оварда нарасонад, мо корбарӣ карда истодаем. Акнун вақте ки ба шумо ҳамин гуна шояд муроҷиатҳо мешаванд, бештар сабабро меомӯзед, мепурсед, ки чаро ин гуна хуб, муносибат дар оила хуб, ба роҳ дода шуд ба чунин муносибат дар Мана оила? Ҳозир мо саҳначае дидем, ки 2 дақиқаям давом накард, лекин бинед, ки ҳамин қадар ҳамаи фикру ақидаш дар ин бора, фикру ақидаи ҳар кас ҳар хел аст. Дидем, ки оила оилаи маънави, ба маънавиёташ баланд аст, чунки хуштоман газет хонда шудиян. Ин аллакай аз баланд будани маънавиёт. Дар мо мегӯянд, ки кӯрпат ба нигоҳ карда по дароз кун, яъне ҳамун оилаи маънавиёташ баланд як арӯса карда омадааст, ки арӯс ба офарин, ки арӯс метавонист хуштоман ба гапҳои бад зада, ман меравам, ину он гуфтанаш мумкин буд. Акун ҳамин ҷава як чандта омилҳо шуданаш мумкин. Метавонад баъди ин арӯс раваду модараш ба телефон кунад. Модар, ман 3 ҳафта шудааст намерам, хушдоманам намемонанд. Ё ин ки вақте ки писараш мебиёд, хушдоман ба писараш хабар кашӣ карданаш мумкин, ки келинат омад, имрӯз хонашма мерам гуфт, намондам, вая чӣ кардамон, ором кардамон, ки ин хел рӯи ман ба омада гап зада, хонамо мерам нагӯяд гуфта. Ана ҳамин чизҳо сабаб мешавад, ки дар ҳақиқат яраи хурдро дар вақташ табобат накунем, калон шуданаш мумкин. Ҳар касе ки ин саҳначаро дид, ҳар касе ки ин барномаро тамошо мекунад, як бори дигар фикр кунад, ки дар оилаш чӣ муаммо ҳаст. Муамморо ба воситаи паҳн кардан ё ин ки келино ҳам то бувашон бимеран, бувашон давида ки давай келина милисахонава гифта меран, ки ина задааст ё дигар. Дар мо ҳаст, ки сар кафат дар зери тоқе аст, давида милисава наравем, вай унҷанда фарзанд ҳай, унҷанда бо дигар омилҳое ҳаст, ки сабабгори вайрон шудани оила мегардад. Вақте ки домота ҷеғзда вай кити суҳбат мекунӣ, мегӯяд, ки ман чо кардам, ман дигар вай ки зиндагӣ намекунам, чунки вай милисава рафт. Ана ҳамин хел чизҳо ҳаст, ки мо бисёр ҳам ин ҳамин 16 рӯзи алайҳи хушунат не, дар тамоми сол ин чиз кати мо вомехӯрем. Дар маҳаллаҳо ҳар рӯз якта дута оила мебиён ва я роҳаша ёфта, ҳаллаша када муросова андохтан ин вазифаи мо аст. Ташаккур, саломат бошед. Ман пешниҳод мекардам, боз як саҳнаи дигарро тамошо кунем, сипас боз суҳбатро идома медиҳем. Марҳамат. Ҳа, ин қадар табат хеле, ба ту чӣ шуд? Не, ҳеҷ чиз не. Хай, ман дида истодам ку, кани гавзан. Падарҷонаш, ҳамаи ҳамкурсонам дар корхонаҳо, бонкҳо кор мекунанд, ҳам оила доранду, ҳам касби дӯстдошта. Ба фикрам, онҳо хеле хушбахтанд. Дили ту ҳам кор гуфта истодааст магар? Чаро не? Охир ман 5 соли умри худро барои хондани иқтисодиёт сарф кардам. Ман дониши хуб дорам. Шумо худатон медонед ку, чӣ қадар барои ман ин душвор буд. Бо дипломи сурх тамом кардам, аммо имрӯз бошад дар хона мешинам. Ман ҳам мехоҳам ба халқу ватани худ хизмат кунам. Хизматро ту барои ман мекунӣ. Ба ту чӣ намерасад, ин қадар кор кор мегӯӣ? Ба ман маъқул нест, ки ту ҳар рӯз худро оро дода ба кор равӣ. Як бори дигар кор гӯӣ, аз дари хона баромадан намемонам, фаҳмидӣ, беақл? Хуб шудааст. Ташаккур. Саҳнаи навбатие, ки пешкаши мо, манзури мо гардид, пайи худ зӯроварии иқтисодиро эҷод карданаш мумкин аст дар оила ва боз дигар намудҳои зӯроварӣ ё хушунат, хуб, нисбати зан раво диданаш мумкин аст дар ҳамин оила. Марҳамат, муаллим. Зӯроварӣ ин як худаш нест. Психология, тарзи муносибат, дағалона поймол кардан, ба эътибор нагифтан, дигар иқтисодиам, зеро ки вай намегузорад, ки гӯем, кор кунад. Мана, соҳиби диплом ҳаст, маълумоти олӣ дорад, саҳм гузоштанаш мумкин аст, вай бо ҳамин кори худ, маблағи худ. Инам яъне ҳам зӯровари иқтисодӣ инҷо, ҳам зӯроварии равонӣ мо дида истодем, ки яъне дар ин ҷо хеле дағалона ба ҳамсари худ, на ин ки ин як поймол кардан, бинед, бефаҳм, беақл, анами хел дашномҳое, ки гӯем, нисбати ҳамсари худ, ин гӯем, нишонаи он аст, ки нисбати оилаи худ, нисбати ҳамсари худ муносибати хеле бад дорад. Вобаста ба ана ҳамин саҳна ки андешаи худро баён мекунад? Марҳамат. Ман бисёр мехостам, боз дигарҳо ҳам ба суҳбат пайваст шавед. Марҳамат, муаллима. Пеш аз он ки мо ҳамин саҳнаи таҳлил кунем, аввал худи психологияи зӯровар ра таҳлил бояд кунем. Зӯровар худаш ки, аз ҷиҳати психология агар назар кунем, зӯровар ин агрессор аст, бевосита нафаре ки золим. Вақте ки нисбати як шахси аъзои оила ин ё он муносибати нодурустро раво мебинад, аз нигоҳи психология гирем агар, вай энергия худаш ҳаловат мебарад. Бевосита вақте ки нисбати як нафар таъна, маломат, таҳқир, ту наметонӣ, ту кӣ, ояндат нест, аз ман вобаста, ҳамаи ин бевосита шахсияти ҳамин нафара паст задан аст. Не дон, ки дар оилаи мо мавқеи ту аз ҳама дар поён. Не, бешак, бо ин мо гуфта метавонем, ки ҳамон нафаре ки зери чунин муносибат қарор мегирад, худро каси танҳо, беҷуръат, нодаркор, дар ҷомеа майдаҳака мавқеъ надошта. Дуруст, худбаҳодии паст ҳисобида мешавад. Анакнун дар саҳнае, ки ҳоло мо мушоҳида кардем, дар ин ҷо духтарак хоҳиши худаша, имкониятҳои худаша пешниҳод кард, яъне ӯ мехост, ки ёни ҳамон мард биистода, оиларо ҳамроҳ баранд, ёрдам надиҳад, ҳамроҳ ба ҳам оиларо таъмин кунану ҳамроҳ зиндагӣ ба сар баранд. Лекин мард: «Ту аз ман вобаста, ман ба хизмат мекунӣ», бозам имконият додааст, ки ту ҳеҷ ки. Чаро дар бештари маврид мардҳо, масалан, намехоҳанд, ки ҳамсаронашон кор кунанд, дар ҷамъият? Ҳозир мо ду саҳнае ки дидим, бисёр саҳнаи ҷолиб мебошад, ин таъсирбахш. Ин кори аввала сар мешавад аз пеш аз завчӣ баромадан. Вақте ки ба завчӣ мебарад, медонанд, ки духтарак таҳсил мекунад, ваъдаҳои калон медиҳанд, ки вақте ки ту келин шуда мебӣ, мо туро ба хондан, таҳсил давом мекунӣ, баъд аз таҳсил тамом кор таъмин мекунем. Лекин ба ваъдаҳои худ вафо намекунанд. Барои чӣ? Барои он ки аввал шуурнокии худи ҳамин шавҳараш паст. Агар маълумоти олӣ медошт, вай аллакай ҳамин масъалаҳои дида мебаромад. Шумо фикр мекунед, ки он нафаре, ки маълумоти олӣ дорад, масалан шавҳар, онҳо ҳамешагӣ ҳамсари худро дастгирӣ мекунанд дар мавриди бо ҷои кор таъмин шуданаш? Ҷанде нест. Агар маърифатнокиш баланд бошад, албатта ҳамин дастгирӣ мекунад. Барои чӣ? Пас маърифатнокии ҳамун ҷавонро чӣ хел мо дар марҳилаи, масалан, хостгорӣ муайян кардани мо мумкин аст? Ин кори шуданӣ ё ношуданист? Мешавад. Чунки ҳар якта одаме, ки хостгорӣ мерад, пештар ҳамин масъалаи мо чӣ ки мо урфиятанда ҳаст, мо дута оила месанҷанд, ки чӣ хел оила ҳаст, ҳайси дида истода. Яъне ин масъалаҳоро кушоду равшан дар рафти ҳамун марҳилаи хостгорӣ бояд, ки ҳар ду тараф гуфтушунид кунанд. Вақте ки ваъда метиҳад, бояд ки ба ваъдаи худ вафо кунад. Вақте ки вай тамом мекунад, духтаре ки дидем, маълумоташ олӣ, дипломи сурх дорад, бояд ки вай кор кунад, ба давлат хизмат кунад. Вай барои чӣ хонд 5 сол? Барои давлат хизмат, барои зиндагӣ пеш бибурдан вай хонд, ки як маърифат. Вақте ки занак маърифатнокӣ мешавад, фарзандои ваҳоям аллакай тарбияш дигар хел мешавад. Бале, акнун нигоҳ кунед, дар ин саҳна ба хотири тинҷиву осудагии ҳамин оила ин духтарак, ин арӯсаки ҷавон розӣ шуд бо андешаи шавҳараш. Пас инҷо ҳамин ҳолатро, ҳамин ҳолати зиндагиро тағйир додан мумкин аст ва чӣ хел, бо кадом роҳ? Агар ҳамон оилаанда духтарча бошад, агар вақте ки духтарак ана ҳамин муносибатро мебинад, аллакай ояндаи худро низ ҳамин тавр ҳис мекунад. Яъне духтарак аллакай фикр мекунад, ки оянда вай овоз надорад, вай ҳақ надорад, ҳуқуқ надорад, то ҳатто имкони орзу карданро ҳам надорад. Яъне бинед, ки то чӣ андоза ҳамин муҳит аллакай ояндаи фарзандоям вай, гуфтан дар кор аст, ки поймол мекунад, яъне ки нест мекунад. Яъне аллакай ана ҳамон оилаанда ҳам духтарак, ҳам писарбача агар бошад, агар писарбача фикр мекунад, ки ана ояндаи ман, ман зӯр, ман метавонам, ман ҳар чӣ ки хоҳам мекунам, ва духтарак фикр мекунад, ки ман ояндаи ман ҳам ҳамин ҳолат ба мешавад, яъне ки ман фақат кори хона, хизматгор, яъне ки берун аз он баромаданам мумкин нест. Яъне ки то ҳамин дараҷа дида мешавад, ки ҳамин ҳолат ба муҳити психологии оила, ба муҳити ба психологияи кӯдак, яъне хеле таъсири калон мерасонад. Дар ин ҷо тарс якум, дар ҷабр дида тарс пайдо мешавад, тарси ба ногоҳ бадтар нашавад, оилам ҷудо нашавад. Гузашт кардан, чӣ қадар гузашт кунам, ҳамин қадар зӯроварӣ баланд шудан мегирад. Ба ғайр аз ин, дар вақте ки таҳқир мекунанд, ту бефаҳм, ту паст, ту дигар, вай ҳамин чизро ба худ талқин мекунад, бовар мекунад, ки ҳақиқатан ман ҳамин хел мумкин бошам. Ва бинобар ҳамин ӯ ҷуръат ҷуръатам намекунад. Намекунад, ҷуръат намекунад. Кадом вақт ҷуръат мекунад? Агар дастгирӣ бошад, агар дар оила дастгирӣ бошад, бисёр хушдоман дастгирӣ кунанд, агар шавҳар ихел ё ки хушдоман бошад, сони вай ҷуръат вай як худаш дар муҳити ин хел оилаи калон як худи вай мубориза бурда наметавонад. Агар бо ҳамин ҳолат муросо кунем, тарс бошад, ҷуръат набошад, рафта рафта оила то ҷудоӣ расиданаш мумкин аст? Бисёр саволи мубрам. Табодули назарҳо имрӯз хеле пурмуҳтаво ҳастанд, аз он лиҳоз ки воқеан ва дақиқан, мусалламан мо медонем, ки табиати инсон хеле мураккаб аст. Табиати инсон ба чӣ дохил мешавад? Пирӣ дохил мешавад. Пиндор пеш аз ҳама андеша, ҳамон Зардушт, ҳамон Авасто, пиндор, гуфтор ва рафтор. Худи ҳамин вожаи хушунат чӣ маънӣ дорад аз рӯи фарҳанги забони тоҷикӣ? Хушунат калимаи арабист, маънояш дуруштӣ ва дағалӣ. Дуруштӣ ва хушунат ин оҳанг аст, оҳанги муносибат, оҳанги муошират. Бубинед, вақте ки дар тақвияти фикрҳои Хайринисо Темирова гуфтаниам, ки вақте ки модар арӯс бо арӯси нозанин муошират карданд, он ҷо шумо савол додед, ки ҳамин амал, ҳаракати арӯс, ҳаракати модар арӯс, қазоваташ чӣ гуна бояд бошад аз лиҳози андешаҳои мо, ки мо низ соҳиби фарзандони фарзона ҳастем, соҳиби арӯсони нозанин ҳастем. Ва ин оҳанга танҳо шунида мешавад, аммо амал дар ин ҷо нест. Барои он ки ана ҳамин хушунат, яъне оҳанги дағалӣ ва дуруштӣ аз байни оилаҳо бардошта шавад, бояд андешаро дигар кард. Ана мо маърифате, ки маърифати маънавиёт ки гуфтан, инҷо муаллимаҳои азиз, ҳуқуқшиноси арҷманди мо инҷо ибрози ақида намудан, бояд маърифати маънавиро боло бардошт. Аку саволе ба меояд, ки мо чӣ гуна маърифати маънавиро боло бардорем? Яъне тафаккурро бояд чӣ кар кард? Дигаргун кард, яъне андеша. Вақте ки андеша дигар шуд, Муҳаббатхон, гуфтор дигар мешавад. Вақте ки гуфтор дигар шуд, амал ҳам дигар мешавад. Шумо розӣ ҳастед бо ҳамин андеша? Ба фикри шахсии ман, умуман мана ҳамаи мо бештар баҳои интизорӣ дорем. Ҳангоми ҳамин баҳои интизориамон бо ҳақиқат рост наомадан, аллакай дар мо ҳисси норизогӣ пайдо мешавад. Шекспир мегӯяд, ки ман одами хушбахт ҳастам, чунки ман аз ягон кас ягон чи интизор нестам. Набинед, аз ҳама чиз мо бештар интизор набошем. Инҷо, тамошобинони азиз, як лаҳзаи реклама аст. Пас аз чанд лаҳза мо боз ба суҳбати студия бармегардем. Бо мо бимонед. Тамошобинони азиз, шумо токшоуи Печтоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯе, ки имрӯз мо интихоб кардем ва сари он баҳс дорем, пешгирии хушунат дар оила, ин боиси осудагӣ ва оромии зиндагонии шумо аст. Ва инак барномаро идома медиҳем. Хуб, ман бисёр мехостам, ки ба суҳбати мо, хуб, марҳамат, рафиқ судя, шумо пайваст шавед. Акнун нигоҳ кунед, мо як ду саҳнаро дар қисмати аввали барнома мо дидем ва ҳама бо як овоз тасдиқ карда истодаем, ки ана ҳамин гуна ҳолат дар оилаҳо ҳаст ва ин муноқишаву низоъ рафта рафта ба зӯроварӣ, хушунат табдил меёбад ва он то дари шумоён, то дари суд ҳам омада расиданаш мумкин аст бо аризаҳои худ барои бекор кардани ақди никоҳ. Дуруст аст? Ва мо медонем, ба касе пӯшида нест, ки масалан то ин фурсат як марҳилаи муайяне, то фурсате ки масалан ақди никоҳ бекор шавад, як марҳилаи муайяне барои бозам фикру хаёл кардан ё андеша намудан ба ҳар ду тараф дода мешавад, яъне муҳлат дода мешавад. Хуб, марҳамат. Пас дар ана ҳамин ҳолат воқеан ҳам оилаҳо ба созиш, ба муросо омаданашон мумкин аст? Хуб, рақамҳои оморӣ чиро нишон медиҳад? Аз маълумотҳои оморие, ки бармеояд, дар нимсолаи аввали соли 2021 ба суди шаҳри Хуҷанд 304 адад парвандаҳои аризаҳои даъвогӣ вобаста ба бекор кардани ақди никоҳ ворид шуда, аз он 104 ададаш қонеъ ва 79 ададаш рад карда шудааст. Ҳамон 104 ададе, ки қонеъ карда шудааст, аризаи даъвогӣ вобаста ба бекор кардани ақди никоҳ, ин ҳам бошад ҳамон аризаое, ки такроран ба суд ворид шудаанд, яъне баъд аз он ки аз ҷониби суд қаблан даъвои аввала рад карда шудааст ё ин ки бо оштӣ шудан қатъ карда шудааст. Ҳамчунин аз маълумотҳои оморӣ бармеояд, ки 16 адад ариза бо оштӣ додани тарафҳо қатъ карда шудааст. Аз ҷумла парвандаҳои оилавии зикр гардида вобаста ба пешгирӣ кардан барои зӯроварӣ, чӣ хеле ки гуфтед, 11 ададашон дар мурофиаҳои сайёри судӣ, яъне дар кумитаҳои маҳалла ё ин ки ягон мақомотҳо баррасӣ карда шуда, ба самъи иштироккунандагон, ба самъи мардум вобаста ба пешгирӣ кардани сабабу шароитҳое, ки барои то ҳамин лаҳза оварда расондаанд, расонда шудааст. Ҳамчунин, чӣ хеле ки гуфтам, 108 адад таъйинотҳои хусусӣ вобаста ба ҳамин танҳо баррасии парванда вобаста ба бекор кардани ақди никоҳ бароварда шуда. Фирсонда шудааст, ки дар аксар ҳолат ҳангоми гузарондани суҳбат бо тарафҳо, бо даъвогар ва ҷавобгар, новобаста аз он ки даъвогар зан аст ё мард, ҳангоми гузарондани суҳбат аз ҷониби шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва раисони кумитаҳои маҳалла, шӯрои занон, албатта, дар аксар ҳолат натиҷаи дилхоҳ метиҳад, ки оилаҳо барқарор мешаванд ва ҳамун ҷой доштани худ хушунат пешгирӣ карда мешавад. Акнун нигоҳ кунед, дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ гуфтед, ки 304 адад ариза ворид шудааст ба суди шаҳри Хуҷанд. Ин назар ба нимсолаи аввали соли гузашта зиёд аст ё кам, агар муқоиса кунед? Зиёдтар, албатта. Зиёдтар шудааст. Ва вақте ки шумо парвандаҳоро мебинед, хуб, пеш аз он ки як ҳалнома барояд, хулосаи ниҳоӣ барояд, хулоса барояд, шумо меомӯзед, ки сабаб чист, барои чӣ, масалан, тарафҳо даъвои бекор кардани ақди никоҳро мекунанд? Сабаб чист? Тибқи талаботи моддаи 22 Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қисми дуи моддаи 22, суд танҳо дар сурати ақди никоҳро бекор мекунад, ки агар ба хулоса ояд, ки нигоҳ доштани оила имконнопазир гардааст. Ҳамчунин вобаста ба ин масъала қарори пленуми Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ қабул карда шудааст, ки судҳоро ӯҳдадор кардааст, ки танҳо дар сурати муайян кардани он ҳолат, ки нигоҳ доштан ва зиндагии минбаъдаи якҷояи тарафҳо ғайриимкон гардааст, баъд ақди никоҳро бекор мекунад. Барои ҳамин ҳатман ҳар як судя ҳангоми ворид шудани аризаи даъвогӣ ва ба ӯ вобаста шудани баррасии парвандааш, ҳангоми баррасӣ ва бо андешидани чораҳои тадбирҳои, андешидани тадбирҳо барои оштӣ додани оила, ҳатман муайян мекунад, ки сабаби ба ҳамин ҳолат омадани оила, оилаи аксара, ки оилаи ҷавон мебошанд, дар чӣ ифода меёбад. Барои ҳамин кӯшиш мекунем бо таъинотҳои хусусии худ ҳамун сабабҳои омадаро бартараф кунем. Масалан, бештар кадом омилҳоро пеш меоранд? Чӣ сабаб пеш меоранд, ки хуб, то мақомоти, масалан, суд? Албатта, фаҳмиши мардум мо бояд на ҳама вақт ҳолати аслии корро баён мекунанд. Мегӯянд, хислатҳои мо бо ҳамдигар мувофиқ наомад. Сабаби маъмулӣ аст. Сабаби, албатта, маъмулӣ, ки онҳо баён мекунанд, хислатҳои мо бо ҳамдигар мувофиқ наомад, лекин дар асл во мехӯрад ҳолатҳое, ки номуросогӣ бо хуштоман, албатта, яке аз сабабҳои ҳозир гуфтан мумкин аст, ки асосӣ. Хуб, мутаассифона, бо ҳамин гуна, бо ҳамин мазмун то расидан, масалан, то бо ариза, масалан, мо инҷо бисёр хуб фаҳмонданд, ки ин як қадами ниҳоӣ аст, ки, масалан, зан ё мард аллакай хулосаи қатъӣ баровардааст, ки дигар зиндагонӣ дар як оила номумкин аст. Ва на ҳар кас ба ана ҳамин қарор меояд. Шояд сари ҷал, шояд бо гузашти як марҳилаи муайян аллакай вай дигар тоқат карда наметавонад. Лекин пеш аз ин воқеан ҳам бо ана ҳамин гуна сабабҳо ба шумо ҳам муроҷиат мекунанд. Инҷо гуфтанд, ки дахолати шахси сеюм. Хуб, ва шумо пеши роҳи ҳамин масъалаҳоро гирифта метавонед? Бале, пеш аз ҳама бояд қайд кард, ки оила маконе аст, ки бояд дар он бошандагони он дар сулҳу ризоят, дар меҳру муҳаббат зиндагонӣ намояд. Лекин мутаассифона, имрӯзҳо баъзе оилаҳо ба мисли минтақаи амалиёти ҳарбӣ шудааст, ки якдигарро гӯш намекунанд, ба якдигар, масалан, имкон намедиҳанд. Ба мо дар 10 моҳи сипаригардидаи соли 2021 аз тарафи ҳамин нозири пешгирии зӯроварӣ дар оила 131 арзу шикоятҳо санҷида шуданд, ки бештари онҳо аз тарафи занҳо мебошад. Аз тарафи занҳо 116 аризаю шикоятҳо ворид гардиданд, аз тарафи мардҳо ҳамагӣ 15 адад. 44 адади онҳо бо протоколҳои маъмурӣ, яъне бо моддаҳои 93 иловаи 1 ва 93 иловаи 2 ба суд ирсол карда шуданд. Аз онҳо 123 адад амрномаҳои муҳофизатӣ дода шуданд. Ҳоло дар қайди шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ 93 оила ҳамчун оилаи ноустувор ба қайд гирифта шуданд, ки мо ҳамарӯза бо онҳо корбарӣ мекунем, ҳамарӯза аз шарту шароити зиндагии онҳо бохабар мешавем. Мо ҳамкорӣ дорем бо, масалан, шӯъбаи кор бо занон, бо маркази занон Гулрухсор, бо раисони маҳаллаҳо, бо раисони биноҳо, бо фаъолони шаҳр. Ҳамарӯза мо ҳамкорӣ дорем, бо аз шарту шароити онҳо бохабар ҳастем. Масалан, ягон ҳодиса мешавад, ягон ҳолат мешавад, дарав онҳо ба мо, масалан, хабар медиҳанд. Инчунин дар 10 моҳи сипаригардидаи соли 2021 ду ҳолати куштор, яъне ҷинояти куштор дар муҳити зист ва оила ба қайд гирифта шудааст. Ин рақами кам ҳам бошад, лекин хело ташвишовар аст, албатта. Инҷо як маълумоти оморӣ ҳаст, ки аз Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд гирифта шудааст, вобаста ба мавзӯи имрӯза. Марҳамат, таваҷҷӯҳи шуморо ба экран равона мекунам. Хуб, тамошо мекунем, сипас суҳбатро идома медиҳем. Марҳамат. Маълумоти омории Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд оид ба зӯроварӣ ва хушунат дар оила давоми 9 моҳи соли 2021: 68 ҷиноятҳои вазнин, аз ҷумла 10 одамкушӣ, 7 ҳолати расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, 18 зарари миёна, 6 ҳолати зарари сабук, 21 адад расонидани азобу уқубат дар заминаи муноқишаҳои оилавӣ. Дар қайди Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 686 оилаҳои ноустувор таҳти назорат қарор доранд. Ин рақам аст ва мо ҳар нафаре, ки имрӯз дар ин ҷо нишастаем, хуб дарк мекунем, ки паси ҳар як ин рақам тақдири инсон меистад ва пеш аз ҳама тақдири фарзанд, тақдири кӯдак меистад. Он нафаре, ки ақди никоҳи давлатиаш бекор шуд, аз рӯи мушоҳидаҳои шахсии худатон мегуфтед, ки оё вай дарк намекунад, ки бо ин проблемаи вай тамом не, баръакс, проблемаҳои дигари вай сар заданаш мумкин аст? Масалан, дар мавриди маскуншавӣ, инҷо манзури ман ин аст, боз дигар муносибатҳо. Суд ин масъаларо ҳатман ҳангоми баррасии парвандаҳои оилавӣ вобаста ба бекор кардани ақди никоҳ ба назар эътибор мегирад ва дар аксар ҳолате, ки ақди никоҳ вобаста ба ақди никоҳ суд қарори ниҳоӣ қабул мекунад, суд кӯшиш мекунад сараввал масъалаи ҷобаҷогузории фарзандон, масъалаи таъминоти фарзандон ва ҳамсар дар сурати то ба синни сесолагӣ расидани фарзанди хурдсол, сараввал ин масъалаҳо аввал ҳалли худашонро ёбанд. Барои ҳамин, чӣ хеле ки ман қайд кардам, ҳамин 104 адад аризаҳои даъвогие, ки қонеъ карда шудаанду ақди никоҳи тарафҳо бекор карда шудаанд, ин ҳамон аризаҳое мебошанд, ки такрорану такроран ба суд ворид шуданд. Мумкин ду бор қаблан аризаи даъвогӣ рад карда шудааст, бинобар ҳалли худро наёфтани тарафҳо. Суд баъд аз он ки муайян кард, ки дар ҳақиқатан ягон имконияти барқарор кардани оила вуҷуд надорад, ё ин ки як тараф оиладор шудагӣ, берасмӣ кардани ақди никоҳи аллакай соҳиби дигар фарзандон шудагӣ, дар ин ҳолат суд ақди никоҳро бекор кардааст. Барои ҳамин ҳатман суд ин масъалаи таъминоти фарзандон, ҷобаҷогузорӣ, бо хона таъмин кардан, яъне маскун кардан ба манзили истиқоматӣ. Маскун кардан ба манзили истиқоматӣ худ аллакай як тадбир мебошад барои барқарор кардани оила. Ҳатман барои ҳамин суд кӯшиш мекунад бо маскун кардани духтар, зан бо ҳамроҳии кӯдакони хурдсолаш ба манзили истиқоматии шавҳар, кӯшиш мекунад, ки оила барқарор шавад ва дар маҳз дар ҳамин ҳолатҳо таъинотҳои хусусӣ ба ҳамин кумитаҳои раисони кумитаҳои маҳалла ва раисони шӯрои занҳои ҳамон кумитаи маҳаллае, ки маскун шуда истодааст тарафи зан бо ҳамроҳи кӯдакош, таъиноти хусусӣ бароварда, онҳоро огоҳ созад, ки бар ҳамин манзили истиқоматӣ маскун карда мешавад ва онҳо низ бояд корбарӣ кунанд, то ин ки оила кӯшиш кунанд, ки оила барқарор шавад аз нав. Барқарор шавад, аммо мутаассифона дар таҷрибаи зиндагӣ акси ҳолат низ мушоҳида мешавад ва маҳз бо ана ҳамин маскуншавӣ, яъне боз дигар низову дигар проблемаҳо сар заданаш мумкин аст. Мутаассифона ман таклиф мекардам, боз як саҳнаи дигарро тамошо кунем, сипас суҳбат мекунем. Марҳамат. Имрӯз ман дар хона ягон чӣ мехӯрам ё не? Ман, акаҷон, ман самбусаи гарм омода намудам, гирифт хӯред. Ин ҳамин ҳам самбуса шуд, маззаам надорад. Ягон чи дигар тайёр карда меорам ҳозир. Э, ту самбусаорам дуруст тайёр карда наметавонӣ, дигар таомро чӣ хел тайёр мекунӣ? Лозим нест, ба чойхона меравам. Хуб, Хуб, мо саҳнаро тамошо кардем. Инҷо нигоҳ кунед, ки хуб, бародари шавҳари ҳамин арӯсак нисбати ҳамон хуб таоме, ки тайёр карда пешкашаш намудааст, эрод мегирад. Ва ман фикр мекунам, ки ана ҳамин гуна ҳолатҳо дар зиндагӣ ҷой доранд. Ин танҳо як хуб баҳона аст барои, масалан, шӯронидан. Ва чӣ гуна боз баҳонаҳоро пеш меоранд, масалан, то ҳукумат меоянд, масалан, на танҳо бародарони шавҳар ё шавҳар ё хуштоманҳо. Хуб, марҳамат. Мо медонем, ки, масалан, дар оилаҳо ҳастанд нафароне, ки шояд барои буридани угро, масалан, эрод мегиранд ва баҳонаи барои ҷанг шудан дар оила, низо сар задан ё то хуб хушунат оварда расонданаш мумкин аст. Марҳамат, Илонабек. Бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, бахшида ба соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон накарда беҳуда. Барои ҳамин ки мо тибқи ҳамин нақша тартиб дода шудааст, ки бахшида ҳамин соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 30 чорабиниҳо барои алалхусус занҳо ба тасвиб расидааст, ки мо дар 22 маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд ҳамин озмунҳои кадбонуи беҳтарин, ҳунар беҳ аз зар бувад, фестивали Атлас, ина бинед, ки бисёр чорабиниҳоро гузаронда истодаем, ки имрӯз занҳои мо ба ҳамин оиладорӣ тайёр шаванд. Ҳамин дар маркази шаҳри Хуҷанд 15 марказҳои таълимӣ фаъолият мебарад, ки имрӯз бисёр духтарони мо ба ҳамин ҳунармандӣ ҷалб карда истодаанд. Бо вуҷуди он ки зан кадбону аст, бо вуҷуди он ки зан чевари барҷаста аст ё ин ки дигар дигар ҳунарҳои беназирро доро аст, лекин дар назди зӯровар ё фишороваранда ин ҳунарҳо наменамояд, зеро ки кам кам баҳонаҳо моил мешавад ҳамонро таъна занад, норизогии худаша баён кунад. Бешак, инҷо ман манзури ман ин аст, ки муқоиса мекунанд, яъне фалон нафар ин хел, ту наметавонӣ, келини вайҳо барои чӣ ин хел, аз мо барои чӣ ин хел. Яъне бештар ин муқоиса кардан хуб аст ё бад? Пайи худ чӣ хел паёмад дорад? Нодуруст аст, нодуруст. Яъне ана ҳамин муқоиса дар ниҳоди ин ё он зӯровар оварда мерасонад, нисбати нафаре фишор биёварад. Ва як чизро боз ман гуфтанӣ, ки зӯроварӣ ин чун занҷир аст, фақат зан гирифтор намешавад. Аз тарафи зан нисбати мард, аз тарафи мард нисбати зан, ё ин ки аз тарафи зану шавҳар нисбати калонсолои оила, ё ин ки аз тарафи зану шавҳар нисбати фарзандон, аз тарафи фарзандон нисбати фарзандони хурд, ё ин ки баръакси ҳол аз тарафи фарзандон нисбати калонсолони оила низ шуда метавонад. Ин чиз фақат танҳо мо зери хушунат гирифтор шудани занро дар назар дошта наметавонем. Ва боз як чизи дигар ман ҳаминро гуфтаниам, ки масалан мо дар ҳамкорӣ бо ташкилоти занон Гулрухсор бештар дар таҷрибаи корӣ ҳамино ба мушоҳида расидем, ки вақте ки оиларо бунёд мекунем, на тарафи домод, на тарафи келиншаванда намехоҳанд ҳамин оилаҳо ё ин ки ҳамин оилаи ҷавон оянда рафта рафта ҷанҷол ба ё ҷудо шаванд. Лекин бо мурури замон ҳама хел ҳолат ба омада мерасад. Мақсад ин ки аксари модарон фарзандро барои худашон ба воя мерасонанд, гумон намекунанд, ки фарзанди ман калон шуд, соҳиби оилаи худаша шуд, ин аз ман хурсанд шавед, ки ман писара калон карда шумова додам. Бешак, ҳоло ки вай фарзанддор шуд, оилаи худаша низ дораду, ҳоло ҳам фарзанд фарзанди ман аст, писари мана шумо оиладор карда гаштед, оила бунёд карда гаштед гуфта, ҳамин ҳам метавонад боиси низоъ дар хонавода шуда бошад. Саломат бошед, ташаккур. Акнун, ҳоҷи домулло, ман бисёр мехостам, ки ҳаққу ҳуқуқи занро дар шариати дини мубини ислом чӣ хел хуб шарҳ дода шудааст, ба мо баён мекардед. Марҳамат. Ба номи Худованди бахшанда ва бахшояндаи меҳрубон. Ҳамду сано барои Худованд ва дуруду салом ба ҳабибаш Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом. Оила як хишти аввали ҷомеа аст. Агар оила солим ислоҳ шавад, ҷомеа солеҳ мешавад. Аммо агар, худо накарда, оила фасод шавад, ҷомеа низ рӯз ба рӯз ба пастӣ мерад. Ба ҳамин хотир дини муқаддаси ислом нисбати оила таваҷҷӯҳи зиёде кардааст. Аз он ҷумла дар зиммаи зану шавҳар масъулиятҳоеро гузоштааст, ки дар сурати риоя кардани ҳамон масъулиятҳое ки ислом муайян кардааст аз ҷониби зану шавҳар, саломатӣ, саодатмандӣ, оромӣ, як муҳаббат, як баракот дар ҳамон оила таъмин мегардад. Ба ҳамин хотир нигоҳи ислом бар оила боз он аст ки ислом оиларо ҳамчун як муассисае медонад ки ду нафар он чиз онро ташкил карданд, зан ва шавҳар, ва идоракунандаи ҳамин муассиса дар зиммаи шавҳар аст. Чунки Худованд дар сураи Нисо ояти 34 мегӯяд ки астаъизу биллоҳ ар-риҷалу қаввамуна алан-нисо, мардҳо сарпараст ҳастанд, соҳибон ҳастанд дар оила. Чунки нисбати занҳо мардҳо ҷисман гӯем қавитар ҳастанд. Ин маънии онро надорад ки шавҳар дар оила баланд ҳуқуқ ҳаст, ҳуқуқаш зиёдтар аст. На, аз сабаби он ки ҷисман қавӣ ҳаст, яъне роҳбарият, назорат, ҳифзу ҳимояи оила, таъминоти оила дар зиммаи шавҳар аст. Ба ҳамин хотир агар ҳар оилае ки дар он оила ҳамин ҳуқуқҳо агар риоя шавад, бовар кунед дар он оила хушунат пайдо намегардад. Аз он се саҳнае ки мо мушоҳида кардем, хулоса бароварда мешавад ки онҳо аз ин чизҳо хеле дур ҳастанд. Новобаста агар чанде дар ин ҷо зикр карданд ки газета хонда истодан маърифатнокишон баланд ҳаст, хуб аст, аммо маърифатнокии динишон паст аст. Ҳар оиле ки дар он ҷо таълимоти дин мустаҳкам ҳаст, он оила метавонад ки ҳамон ҳуқуқҳои риоя карда, якдигарфаҳмӣ карда, меҳру муҳаббат кати зиндагиашонро бо баракот гузаронанд. Масалан, дар як саҳнае ки мо дидем инҷо, ҳарчанд масалан гуфтед ки баён бисёр хуб баён кардед ки ҷисман пурқувват аст мард ва таъминоти оила ба зиммаи ӯст, аммо ин ҳаргиз мазмуни онро надорад ки дар бештари ҳолат дар масалан дар таъминот бо ҷои кор занро маҳдуд кунад. Дуруст? Бале. Бинед, мо алҳамдулиллоҳ дар кишварамон мусулмон ҳастем. Падару модарамон мусулмон ҳастанд, бобову аҷдодамон, гузаштагонамон мусулмон ҳастанд. Мусулмон ба он маънае ҳаст ки мо пайрави уммати Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом ҳастем. Маънаи уммат оне аст ки уммат худашро, ҳаёту фаъолияти зиндагиашро кӯшиш мекунад ки ба Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом пайравӣ кунад. Бубинед, ояти Худованд мегӯяд ки лақад кана лакум фи расулиллаҳи усватун ҳасана, беҳтарин ояти зебо аст. Дар ин ҷо мегӯяд ки Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом, ҳаёти Муҳаммад, муомилаи Муҳаммад дар оила ҳамроҳи занҳо барои шумо умматонашон дарси бисёр ҳам ибрати зебо ҳаст. Пайғамбар алайҳиссалоту вассалом дар тӯли ҳаёташон нисбати зан сухани бад, доду фиғон, зарбу лат, муомилаи дурушт накарда буданд аз ибтидо то ба охир. Ҳатто шӯхӣ мекарданд, ҳазл мекарданд, бозӣ мекарданд. Дар байни онҳо муҳаббат ба дараҷааш буд ки оилашон бо баракот мегузашт. Пас агар имрӯз мебахшед мо худамонро ҳамчун дар ин кишвар ҳамчун мусулмон ҳисоб кунем, ҳамчун уммати Муҳаммад алайҳиссалоту вассалом ҳисоб кунем, пас дар зиндагӣ ва ҳаётамон ҳам дар оиладоримон ҳам исбот кунем ки мо ҳамин тавр ҳастем. Аммо афсӯс ки ин тавр нест аст. Имрӯз ҳолатҳо нишон медиҳад, таҳлилҳо нишон медиҳад ки мебахшед дар баъзе оилаҳо фақат калимаи мусулмон ҳастам дар забон ҳаст, дар амал нест аст. Пас роҳи беҳтарини пешгирии хушунат ва бартараф кардан ва паст бурдани сатҳи хушунат дар оила ин таълимоти дин дар оила мустаҳкам будан аст. Алалхусус аз ҷониби барои калонсолҳо бояд ки падару модар худашон намунаи ибрат бошанд. Аммо афсӯс ки имрӯз мебахшед ҳолатҳое ба чашм мерасад ки худи падару модарҳо имрӯз ниёзе ба таълим ҳастанд, ниёзе ба як насиҳат ҳастанд. Бале, ташаккур. Акнун бино ба он маълумотҳое ки ташкилотҳои ҷамъиятӣ сарҷамъ карданд, 80% оилаҳои суннатии мо таҳти ҳамин фишор, зӯроварӣ зиндагии худро пеш мебаранд, умр ба сар мебаранд ва бо ҳамин ҳолат муросо мекунанд ва дар аксари маврид бештар он нафаре ки дучори хушунат ё худ зӯроварӣ мешавад дар оила ин зан аст. Хуб, марҳамат муаллима, барои чӣ зан, модар, зан, хоҳар, зан, ҳамсар бештар дучори зӯроварӣ ё гирифтори ҳамин хушунат мешавад? Бале, бисёр дар инҷо таҳлилҳои хеле ба маврид рафт. Худи домло ҷиҳати диниша хеле равшан кушода доданд. Дар ин маврид шумо чӣ пешниҳод доред муаллима? Чӣ кор кардан дар ин маврид? Ман ҳозир мисол вобаста ба мавзӯи имрӯза, ҳамин вобаста ба мавзӯи имрӯза барои пешгирӣ ман суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро меорам ки дар яке аз суханрониҳояшон гуфта буданд: ҷомеаи солим дар сари оилаи солим қарор дорад ки ин давлатро пурқувват мекунад. Бо мебиёем ба оила. Дар саргаҳаш оила меистад. Тарбияш чӣ хел аст, маънавиёташ чӣ хел аст, ё ки Ҷаҳонбиниаш чӣ хел аст. Агар оила осуда бошад, ҷомеа ҳам ором аст. Бале, бинобар ин бештар ба ҳамин ҷавонон, хусусан ба ҷавонписарон, ҷавон духтаронанда ҳам ҳаст ин хел ва арӯсонде ҳам ҳаст ин хел муомилаҳои дағал, арӯсонде ҳам ҳаст, ки мо бисёр тадқиқотҳо мебарем. Ҳамин чизҳо ба ҳамин масъала мебароем ва дар мавридаш мо оштӣ ҳам медоронем. Хатогиша мефаҳмад вай. Ҳамон хуштоман беам мегӯем, арӯс беам мегӯем. Ҳанӯз ман гуфта будам, ки барои хуштоманҳо як мактаби хуштоман сохтан дар кор, дар ҳамон ҷо ё арӯсҳоям овардан дар кор бошад. Дар ин маврид як пешниҳоди дигар дорам, ки мардҳоро мо пеш аз ҳама омӯзонем. Мардҳо ҳам айбдор ҳастанд. Акун ман иззати нафси занҳо расанӣ нестам, лекин бисёр муошират байни келин кити қайно мешавад, хуштома. Ана амҷи низо сар мешавад. Мард кӯчанда ҳама вақт кори худаш кити авора, зиндагӣ авора. Ман фикр мекунам, ки ҳамин давраи союз ба мо ба суди рафиқона буд. Вақте ки то суд рафтана, аввал ҳамо маҳаллава ё мегуфтанд вайба ақал суди рафиқона ҳал мекард. Ва ҳар ду тарафа ҷиғ мезад. Бештар дар коргоҳҳо, дар маҳаллаҳо бошад, оқсақолони ҳамон маҳалла буданд, калонсолони маҳалла. Барои пойдор кардани ҷамъият. Бисёр пешниҳоди хуб. Барои ҳамин акун духтарак наомдаги хонава. Вай барои вай шароити вай оилао мусоид шуданаш камаш 18-20 сол дар кор, ки вай ҳамонҷо мутобиқат пайдо кунад. Ин муҳлати зиёд нест? Духтарак то онҷо рафта ҳамон шароит мусоид пайдо карданиша тӯлонӣ вақт дар кор. Бале. Ина қайноҳо хуштомоно фаҳмидааш дар кор. Пешниҳодҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва мо пас аз бахши реклама онро идома медиҳем. Бинандагони азиз, ин ток-шоуи Печтоби замон аст ва мо мавзӯи пешгирии хушунат дар оиларо муҳокима карда истодаем. Инак бахши пешниҳодҳо аст ва мо идома медиҳем. Қабл аз таҳияи ҳамин барнома, пеш аз сабти барномаи имрӯза бо Маҳмудзода Раънохон Бобоҷониён, ки вакили парлумони Тоҷикистон ҳастанд ва коршиноси масоили гендерӣ ҳастанд, як суҳбати телефонӣ доштем ва андешаеву пешниҳоди он касро вобаста ба мавзӯъ гирифтем ва ман хоҳиш мекардам диққати худро хуб ба ҳамин сабт равона кунед. Гӯш мекунем, сипас боз пешниҳод мегӯем. Масъалае, ки дар барномаи мазкур матраҳ мегардад, ба масъалаҳои муҳими ҷомеа бахшида шудааст. Воқеан ҳам зӯроварӣ як анъанаест, ки барои рушди ҷомеаи мо ва барои хушбахтии оилаҳои мо халал эҷод мекунад. Дарки масъалаи зӯроварӣ, хушунат танҳо фардист ва онро ба ягон нафар бор кардан аслан нодуруст аст. Зеро барои як нафар як нигоҳ метавонад хушунатомез бошад ва барои дигар нафар ҳатто ҳақорат низ, дашном низ метавонад ҳарфи муҳаббат бошад. Бардошт аз зӯроварӣ аз ин лиҳоз ин фақат тавассути таҷриба, тавассути дониш, тавассути расму оин ва муҳите, ки дар он ба воя расидааст, бояд қабул кард ва баҳогузорӣ намуд. Дар ҷомеаи суннатӣ аслан агар таҳлил намоем, сабабҳои зӯроварӣ дар урфу одат, анъана, тарзи тарбия ва ахлоқи мо пинҳон мешавад ва мо фарзандони худро ба як шакл аз рӯи анъана, аз рӯи он ки ба ҳама писанд ояд, ба воя мерасонем ва мехоҳем, ки ӯ дар ҷомеа ҷои худро, мавқеи худро пайдо кунад ва аз ҳама муҳимаш хушбахт бошад. Яъне ҳатто вақте ки мо ба фарзанди худ насиҳат мекунем, он ба як хотир аст, ки ӯ дар зиндагӣ хушбахт бошад. Ва аксаран мо аз таҷрибаи худ ба масъалаи хушунат баҳогузорӣ мекунем. Яъне чизе, ки барои мо писанд нест, мехоҳем, ки он барои ҷомеа низ писанд набошад ва онро ба шакли умум ҷомеа низ қабул накарда бошад. Лекин ин гап дар бораи бештар хушунати равонӣ меравад. Лекин хушунати шаҳвонӣ, хушунати иқтисодӣ ва хушунати ҷисмонӣ он беасар монда наметавонад ва хоҳу нохоҳ мо аз намуди зоҳирӣ ва ботинии инсон онро дарк мекунем. Нафаре, ки бештар гирифтори зӯроварист, ӯ ба худ эътимод надорад ва Ба ҷомеа бисёр ҳазин ва бисёр ноумедона муносибат мекунад. Ҳолати равонии нафаре, ки ба хушунат гирифтор аст, ба фарзандон ва аҳли хонавода таъсири манфӣ дорад ва танҳо инсони хушбахт дар оилаи хушбахт фарзанди муваффақро тарбия расонида метавонад. Фарзанде, ки дар муҳити муҳаббат, самимият, ҳамдигарфаҳмӣ ба воя мерасад, ӯ аслан дигар аст ва ӯ бештар ба худ эътимод дорад, ба мардум нигоҳи нек дорад ва ба дунё бо як дилгармӣ, дилкашолӣ ва бо орзуҳои сабзу рангин ворид мегардад. Барои атрофиён, волидайн, хешу табор, наздикон, ҳамкорон бисёр муҳим аст, ки нафаре, ки гирифтори хушунат аст, ӯро дилбардорӣ кард ва роҳи дурустро нишон дод. Аз ҳама муҳимаш, дар лаҳзаҳои бисёр вазнини зиндагӣ нафаре ёфт шавад, ки ҳарфи дили туро гӯш кунад, ба ту сухани хуб ё маслиҳати дуруст дода тавонад ва барои зиндагии шоиста кӯмак намояд. Албатта, мо на кӯмаки моддиро дар назар дорем. Бисёр вақт як нигоҳ, як ҳарфи хуб, як сухани дилбардорикунанда метавонад зиндагии инсоне, ки гирифтори хушунат аст, рангину умедбахш шавад. Мо ба муаллима пеш аз ҳама изҳори сипос мекунем, ки бо мо тамос гирифтанд ва андешаи худро ҳамчун коршиноси масоили гендерӣ вобаста ба ин мавзӯъ баён карданд. Ва инак ман бисёр мехостам аз шумоён роҳҳои пешгирии ҳамин хушунатро дар оила шунида бошам. Марҳамат. Агар байни инсонҳо ҳамдигарфаҳмӣ бошад, албатта оила, ки ячейкаи асосии ҷомеа маҳсуб меёбад, пеш меравад ва Тоҷикистон гул-гул мешукуфад. Агар якдигарро фаҳмидан нахоҳанду инҷо ҷаҳл хушунат масалан боло гирад, чӣ? Ноҳамдигарфаҳмӣ хушунат ба оварда мерасонад. Албатта, дуруст, ки ба хушунат оварда мерасонад. Пас пешниҳоди шумо? Албатта, чӣ хеле ки ман зикр кардам, ислом дини муқаддасе мебошад, ки роҳи ҳалли ҳама масъалаҳоро хеле зебо ва соддаву фаҳмо нишон додааст. Чунонки худи Парвардигор мегӯяд, ки أستعيذ بالله: فإذا تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Агар шумо, мегӯяд, бандаҳо, дар як масъалаи шумо нофаҳмӣ пайдо шуд, роҳи ҳаллашро агар фаҳмиданӣ хоҳед, рӯй ба сӯи Қуръону суннат биёред, ки чӣ баён шудааст. Дар масъалаи имрӯза, ки хушунати оилавӣ ҳаст, ман ду пешниҳод дорам. Якеаш барои имрӯз, барои паст кардани сатҳи хушунат ё ки аз байн бурдани хушунат, бояд ки чунин саҳначаҳое, ки ҳозир пешниҳод карданд, бисёр ҳам саҳначаҳои ибратангез аст барои мардум, дар барномаҳои телевизионӣ зиёдтар пахш карда шавад ва бо мурури пахш кардан ба ҳамон замон аз ҷониби мутахассисони соҳаҳои гуногун, мутахассисони масалан равоншиносон, ходимони дин, мақомотҳои судия, кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва дигар масъулине, ки ҳастанд, шарҳу эзоҳу пешниҳоду тавсияҳои худашон ҳамон замон баён карда шавад. Ин барои имрӯз аст. Аммо барои пагоҳ чӣ? Барои пагоҳ мо бояд ки аз оила оғоз кунем, аз фарзандонмон, аз кӯдакамон, аз ибтидои хурдсолиашон онҳоро таълим омӯзонем, одобу ахлоқи некати, муомилаи некати, илму маърифати онро аз кӯдакӣ баён кунем. Чунки бузургон мегӯянд, ки ҳар киро дар хурдиаш адаб накунӣ, дар бузургӣ фалоҳ аз ӯ бархост. Чӯби тарро чунон ки хоҳӣ печ, нашавад хушк ҷуз ба оташ рост. Ҳамин ҳар чӣ ки мешавад, агар кӯдакро аз айёми хурдсолӣ, ҷавонҳоя пеш аз оиладор кардан онҳоро одоби оиладорӣ, ҳуқуқҳои зану шавҳар дар оила чи аст, падару модари домод дар оила чӣ кадом рола мебозанд, падару модари келин чӣ вазифаҳо доранд, агар ҳамин масъулиятҳоро хуб фаҳмонда тавонем, иншоалло мо боварӣ комил дорем, ки ин масъала, худо хоҳад, ҳалли худа меёбад. Ташаккур, саломат бошед. Марҳамат, боз дигар пешниҳодҳо. Чӣ кор кунем, ки ё паст гардад, ё тамоман аз ҳамин ҷомеа решакан кунем ҳамин зӯровариро? Ҳеҷ вақт решакан карда намешавад. Баробир якта нимта мемонад, ин якта нимта тайхомаш ба гуфти гапҳо мемонад. Ҳамин мо вохӯриҳомонро бисёр мегузаронем. Вақте ки ҳамин маҳаллаҳо мардума ҷамъ мекунем, мардуме ки доим мебиёд, ҳамоҳо мебиёд. Ба наздики як иқдоми нек гирифт ваҳдати вай, ташкилоти ваҳдати ани вилоят, вай ба бозорҳо рафта, мо мардум кати ҳамон ҷо вохӯрӣ гузаронда, чунки Хонашинои ҷеғзанид намебиён. Мо бо ин коргаро аз ҷои корашон мешунаванд дар бораи хушунату дигар чизҳо. Мана ҳамун бозор ба мешитагиҳо, дигар ҷойҳо ва ё ин ки корхонаи ҷавонӣ ба рафта мо байни ду баст ба коргарои ҷеғ задану ҳамун ҷо дар бораи маърифати оиладории дигар чизҳо гуфта омадем. Чунки мо аудиторияҳо мо я нав кадану мо дар кор. Ҳамин мардум кати бисёртар рафта вохӯрда ҳамин чизҳоя. Чӣ хеле ки гуфтанд, мактаби хуштоман буд вилоятанда маҳфилӣ, ё ин ки ҳозир Хуҷанданда маҳфили муросо ҳай, дигарҳо ҳай. Ана ҳамунҳо бояд ҳамун корхонаҳо рафта ягон ҷо чорабинӣ мегузаронем, гӯӣ мактаба ҷеғ мезананд, ҳама муаллимо мебиён, бо ҳамоҳо мешунавану мебураванд. Муаллима, ба фикрам, ин маҳфил ҳаст, амал мекунад, аммо як институти оиладорӣ лозим аст, ки воқеан ҳам ана ҳамин маърифату маданияту фарҳанги оиладориро омӯзон. Филмҳо тайёр кунем, роликҳо тайёр кунем, анамоҳои нишон дода тавонистанамо дар кор аст. Пешниҳоди ман ҳамин. Вақте ки дар оила меҳр бошад, якдигарфаҳмӣ бошад, дар он оилае ки низо пайдо мешавад, онро бо роҳи муросо, бо роҳи фаҳмидан, якдигарфаҳмӣ онро бартараф намоем, то он дам дар ин оила зӯроварӣ намешавад. Муаллима, мо бисёр якдигарфаҳмӣ гуфта истодаем. Агар нафаҳманд чӣ? Масалан, якдигарфаҳмиро чӣ хел фаҳмем? Бо роҳи гуфтушунид, яъне шунида тавонистан лозим якдигарро. Дуруст аст, гӯш карда шунида тавонистан лозим. Ва воқеан ҳам дар ин ҳолат шояд ҳамдигарфаҳмӣ мешавад, вагарна мо ҳамдигарфаҳмӣ ин мафҳуми хеле калон аст, васеъ аст ва ҳар касе кина мегирад нисбати якдигар, як хусумат, бадбинӣ дорад. Агар ки мо масалан бо роҳи, шояд яке аз роҳҳое ки масалан оиларо ба тифоқ, ба муросо меорад, ин ҳамон гуфтушунид аст. Бигзор масалан аъзоёни оила нишаста дар як ҳамин шӯрои оилавии худашон ё як нишасти оилавӣ ҳамин масъалаҳоро рӯи рост, кушоду равшан агар ба якдигар баён мекарданд, шояд хатогии якдигарро мегуфтанд ва ислоҳ ҳам мешуд. Ба фикри ман, бо роҳи хуб чӣ хубаш гуфтушунид, яъне муросо. Дуруст. Калонсолони оила, масалан, агар ин ки худашон як одамои соҳиби маърифат бошану соҳиби маълумот бошанд, агар ҳамон оилашонро вайрон шудан ба намемонанд. Ва дар ҳақиқат, муаллима, воқеан дуруст гуфтед. Оила он ҷое ки инсон он ҷо осоиш меёбад. Дуруст. Ва гуфтанд ки давлати хурдакак аст инҷо. Муаллима, акнун шахсан худи шумо дар мисоли худатон биёед ба мо гӯед. Ду нафар арӯс доред, ҳамин арӯсакони шумо ҳам шояд дар мавридаш шояд хатогӣ карданд дар оғози масалан оиладории худ, шояд ягон ба кӯтоҳие роҳ доданд. Чӣ хел тавонистед ки онҳоро ба ҳамин самти зиндагонии худ, равиши зиндагии худ моил кунед? Албатта, инсон бехатогӣ намешавад ва хосатан ҷавонон. Ҷавонон мо роҳ нишон додем дар кор, роҳи дурусти зиндагиро, манин дар муошират, муоширати дурустро ба роҳ мондан дар кор, муносибати дурустро ба роҳ мондан дар кор. Пеш аз ҳама худатон намуна шуда тавонистед барои Албатта, албатта, ман худам аввал ки намуна шуданам дар кор, аввал ки сабр, якумаш ки сабру тоқат ва чӣ хеле ки мегӯянд, он коре ки худам медонистам, масалан, арӯсомо ман нишон додагӣ, ё ин ки ҳамин манамин оиламон чӣ хел урфу одатҳо дорад, масалан, чӣ хел таомпазишон чӣ хел аст, масалан, ё ин ки чӣ кори, масалан, чӣ кори хонаи худамро ман нишон дод, ки арӯсон ба хуш қабул карданд. Арӯсон, арӯсаком ба хуш, ба хубӣ қабул карда тавонистагӣ. Барои он ки ҳамин ба самти зиндагии шумо ворид шаванд, чанд муҳлат вақт лозим шуд барои арӯсони шумо ва шумо? Муҳлат якешон ҳозир 10 сол эси, масалан, арӯси. То хуб меомӯзанд? Не, не, аллакай не, аллакай омӯхта шуда, аз ман ҳам, масалан, беҳтарин шудагӣ, беҳтарин шудагӣ. Ман аз ин хурсандам. Барои он ки арӯс фарзанди шумо шавад, хуб, чанд муддат вақт лозим аст? Барои он ки арӯс фарзанди ман шавад, аз якум рӯз аллакай мегӯем, ки ту фарзанди ман ҳастӣ, келинпошо, шумо фарзанди ман ҳастед. Хусусан ки ман духтар надорам, ман мегӯям: келинпошо, шумо фарзанди ман, духтари ман ҳастед. Ин ба муҳлат камтар лозим, на он ки чӣ хеле ки мегӯянд 18-20 сол. Бояд келин аввал фаҳмиши худаша гӯяд, хуштоман фаҳмиши худаша гӯяд, чунки бояд якдигарфаҳмӣ шавад. Инҷо бо як пешниҳод доштам. Барои чӣ мана ҳозир мақомот инҷа ҳузур доранд, аз суди шаҳрӣ ҳузур доранд, раисони маҳаллаҳо. Ягонта ҳамин чорабиниҳо, чанд чорабинӣ иштирок кардагӣ бошам, ягонта оилаи, он оилаи муноқишадорро пеш Вай накардан. Оилае ки муноқиша дорад, ҳеҷ вақт розӣ намешавад. Не, наомаданд, ки онҳо фаҳманд, ки мо ҳамун оилая ҳаракат кардосем, ки вай кунем, созиш ба биёрем. Тавре инҷо коршиноси мо Маҳмудзода гуфтанд, ин масъалаи шахсӣ аст, фардӣ аст. Имрӯз инсоният муштоқи муҳаббат аст. Хоҳ мард, хоҳ зан, хоҳ кӯдакон, ҳамаи онҳо муштоқ ҳастанд барои муҳаббат. Агар мо муҳаббат дошта бошем, якдигарро ҳар хел гапҳоям гуфта наметавонем, ҳоҷат ба хушунат ҳам намемонад. Ва арӯсе ки мо ба хонаи худ қабул мекунем, хушдоманҳо агар ҳамчун духтари худ қабул кунем, на хизматгор ё ин ки на арӯс, балки ҳамчун духтари худ, ва келине ки ба хонаи мо меояд, моро ҳамчун модари худ қабул кунанд, агар бисёр масъалаҳо ҳалли худашонро меёбанд. Ташаккур, саломат бошед, марҳамат. Як калима сухан ё ҳаёти моро ширин мекунад, ё ин ки баръаксаш талх мегардонад. Яъне барои ана ҳамин, яъне камтар худдорӣ. Имрӯз психологон мегӯянд, ки ҳамагӣ 10 сония, то ҳатто бинед, як дақиқа не, як сония инсон вақте ки худдорӣ мекунад дар ҳолати қаҳру ғазабаш омодагӣ нанда, ҳамин 10 сония ва вақте ки худдорӣ мекунад, ақли солими мо, ки Худованд ба мо додааст, ана ҳамон ақли солими мо кор мекунад. Ана ҳамин ҳолат, ана ҳамин ситуатсия, яъне муаммо ва ақли солими мо кади ана ҳамин забони мо сухан мекунад. Яъне дар ҳолати муташанниж то 10 шуморда тавонистан то лозим аст. То 10 10 сония. Сония бас Яъне аст. Қоида дар оила, агар ҳамин аъзоёни оила онҳо бо ҳам нишаста ҳамин қоидаҳои оилавии худро, мана имрӯз агар ҳар як оила ҳамин ҳаракат кунанд, ки фикру ақидаи тамоми аъзои оиларо гирифта, то кӯдакона, аз кӯдакошонам пурсанд, ки ту чӣ хел мехоҳӣ, ки оилаи мо чӣ гуна бошад, чӣ хел бошад, яъне ана ҳаминро агар онҳо қоидаи оилавии худро худашон номнавис кунанд, баъд ҳамаи аъзоёни оила аз рӯи ана ҳамон қоидаҳо агар рафтор Аввал кунанд, муҳокима агар кунанд, ҷонибдорӣ албатта кунанд, баъд муҳокима онро кунанд, амалӣ фикру кунанд, ё? Ақидаи якдигарро гиранд, мана баъд аз он гуфта метавонем, ки тамоми аъзои оила метавонанд аз рӯи ана ҳамон қоидаи оилавии худашон оилаи худро пеш баранд. Як нафар солхӯрда зан кати ман вохӯрдам, ҳамин хел суҳбат шуд, гуфтанд, ки муаллима, барои келина духтар гуфтам ба 10 баҳору 10 зимистона хӯрдан писар кардан дар кор. Ман дар ҳамонҷо ҳайрат мондам, ки наход ки 10 сол боям фарзанд нахонед, гӯям ҳамин хел мешавад. Ҳамин хел оилаҳоям будиянд. Акнун барои ин ҳамон саҳнача як пешниҳод дорам. Ҳамон хуштоман, ки ҳамон арӯс овард самбӯсая, дағалона рафтор накарда, духтарам, ин дафъашба дурусттар кунед гӯяндам мешавад. Хуштоман рол мебозад. Хуштоман ҳамон шохи навде мебиёд ва ҷавон навда аст. Ин тараф хам метиҳад, эси месабзад, ин тараф хам метиҳад, эси рост монед, рост месабзад. Вай бача 18 сола аст, 19 сола аст, духтар 20 сола аст, аммо ҳамсараш ҳам тарафи албатта модарӣ мегирад. Бинобар ин пешниҳоди ман ҳамин аст, ки дар тарбияи маънавии ҷавонон бисёр кӯшида бошем. Ташаккур, саломат бошед, марҳамат. Хуб, пешниҳоди ман ҳамин аст, ки ҳар нафаре, ки дар оила ҳаст, ҳамчун шахсият қабул карда шавад. Вай ҳам дар худаш умед, орзу, ният, имконият, қобилият дорад, ҳамина қабул кунанд. Ва дигар ин ки барои як нафар ин ё он муносибати сазовор дидан, аввал ҷои ҳамон ба худаша бинад. Барномаи имрӯза дар доираи маъракаи иттилоотӣ 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбати занон қайд карда истодаем. Барои чӣ нисбати занон? Барои он ки дар ҷумҳурии Доминикан се хоҳарон Мирабелаҳоро ба таври ваҳшиёна ба қатл мерасонанд. Вобаста ба ҳамин куштори хоҳарон Мирабелаҳо санаи 25 ноябрро Созмони Милали Муттаҳид расман рӯзи мубориза зидди хушунат нисбати занон эълон доштааст. Ва Созмони Милали Муттаҳид соли соли 2012 расман ана ҳамин ранги норинҷиро ҳамчун рӯзи зидди зӯроварӣ эълон доштааст ва минбаъд ҳар моҳ санаи 25 ҳамчун рӯзи норинҷӣ, яъне зидди хушунат нисбати занон дар тамоми ҷаҳон қайд карда мешавад. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, марҳамат, дар фарҷоми барнома пешниҳодҳои шумоён ҳамчун коршиносони барномаи имрӯза хулоса ҷамъбаст мекунем. Оиладор шудан осон, оилаи пос доштан бениҳоят ин чизи душвор аст. Агар ман ҳамин аз оилаҳои ҷавон, ки аъзоёни оиларо мисол дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, бояд ки ҳамин занро дастгирӣ кунанд. Бояд ки дар оила якдигарфаҳмӣ бошад, якфикрӣ бошад, мисол маслиҳат карда кор кунанд, ҳаминҳо ҳамаш паси сар мешавад. Вақте ки ман мисол ҳамин оила вай мекунам, бо ҳамин суханҳои нек, Ҳамин гандагиам ман худамро намегирам. Ҳамин сухани нек кади ҳамин худаш паси сар мешавад. Зиндагӣ нағз мешавад, осуда мешавад. Ҳамин дар зиндагӣ қаҳр набошад, уқубат набошад, зӯроварӣ набошад. Дар он ҷо оила пост нигоҳ дошта мешавад, дар он ҷо оила хушбахт мешавад. Ташаккур, саломат бошед. Марҳамат, пешниҳоди шумо. Хушунат дар оила ин на танҳо мушкилоти як оила мебошад, балки муаммои тамоми ҷомеа аст. Агар ба зӯроварӣ дар оила ҳамчун ҷиноят баҳогузорӣ намоем, пас мо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ метавонем бар зидди ин зуҳуроти номатлуби ҷомеа албатта мубориза барем. Агар мо ҳамин субъектони пешгирикунандаи зӯроварӣ дар оила аз як гиребон сар барорем, кори худамонро боз ҷонноктар намоем, ман фикр мекунам, ки то дидори навбатӣ ин факту рақамҳои ташвишоваре, ки ин ҷо оварда шуданд, то ҳадди имкон кам карда мешаванд. Соли 2013 қонун дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила 19 март буд, ба фикрам, хато накунам, қабул гардид ва албатта вақте ки қонун аст, ҷавобгарӣ низ инҷо ҳаст ва он ҷавобгарие ки пешбинӣ шудааст, ман бисёр мехостам ҳаминҷо як бор номбар кунед. Масалан, ба мо муроҷиат мекунанд бо аризаю дархостҳои худ. Мо албатта онҳоро аввал муайян мекунем, ки масалан ягон ҷароҳат дорад, оё шавҳараш ӯро латукӯб намудааст ё не. Аз ташхис мегузаронем. Аз ташхис ки гузаронидем, хулосааш ба мо меояд, ҷавобгарӣ дорад ҳуқуқвайрон, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 93 иловаи 1 ва 93 иловаи 2, ё ин ки агар мунтазам латукӯб карда бошаду хулосаи эксперт оварда шуда бошад, ки масалан ҷароҳат дорад, масалан ҷароҳати сабук, вазнин, махсусан вазнин мешавад. Агар ҷароҳат дошта бошад, албатта бо Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон он бандубаст карда Масалан, мешавад. ҷавобгариаш ин аз озодӣ маҳрум шудан. Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита моддаи 93 иловаи 1 пешбинӣ кардааст, ҷазоро пешбинӣ кардааст ва дар сурати ҷой доштани ҳолати ҷиноят моддаи 117 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки қисмҳои алоҳида дорад, ҷазоро аз 2 то 5 сол маҳрум кардан аз озодӣ пешбинӣ кардааст. Ташаккур ва ҳамзамон вобаста ба мавзӯи имрӯза агар пешниҳод дошта бошад, марҳамат, мо шуморо Пешниҳод мешунавем. албатта ҳаст. Пешниҳод, як пешниҳод доштам, ки таъинотҳои хусусие, ки аз ҷониби судҳо бароварда мешаванд дар сурати муайян кардани ҷой доштани хушунат дар оила, агар имконият мешуд, ҳамун субъектони пешгирикунандаи хушунат дар оила ҳамин таъинотҳои хусусиро ба ҷомеа дар бо иштироки ҳар чи зиёдтари мардум муҳокима мекарданд, ки ҳамин дар якҷоягӣ ташвиқоту тарғибот мешуд, аллакай баҳри пешгирӣ кардани дигар дар дигар оилаҳо барои ҷо роҳ надодан. Фаҳмо, ташаккур, саломат бошед ва марҳамат, муаллима. Тарбияи ҷинсии ҷавонон, чунки бештари хушунатҳои оилавӣ, зӯроварӣ ба ҳамин такя мекунанд ва ман аз фурсат истифода бурда ба ҳамин тарбияи ҷинсии ҷавонон, алхусус ҷавонмардон, домлоҳоро пеш ва чи ҷалб кардани ҳастам, ки ин хеле масъалаи нозук мебошад, лекин сабаби асосии ҷудошавӣ ва хушунат ба ҳамин омда такя карда истодааст. Мавзӯи руст мебошад. Барои ҳамин ҳам ба ҳамаи мо иштироккунандагон ташаккури зиёд. Бигузор дар ҳамаи мо як дили бузург, меҳру муҳаббат нисбат на ин ки ба худамон танҳо, ба ин дигар шахсон, ба шахсоне ки ба хонаи мо ворид мешаванд, ба дигар ашхосҳо, ки онҳо гӯем ба ҳамин меҳру муҳаббати мо ниёз доранд. Муносибати хуб, самимӣ, меҳрубонӣ, оғӯш кардан, як нигоҳи, як табассум, як нигоҳи хушрӯй, меҳрубонона, ки аз ҳамон нигоҳ ҳамон арӯс наҳаросад, нагиряд, хафа нашавад, балки меҳру муҳаббаташ зиёд шавад. Хушбахтӣ дар чӣ? Дар муносибати мону шумо ҳаст, дар табассумҳои ману шумо ҳаст. Барои ҳамин ба ҳамаи шумо, мавзӯе ки мураккаб ҳаст, хушҳолӣ, хушбахтӣ, табассум, хандаро хоҳонам. Саломат бошед. Ҳамешагӣ ҳарду паҳлӯи ҳар як муаммои зиндагиро дида тавонистан лозим. Онро дар тарозуи ақлу адл баркашида, аз рӯи инсофу виҷдон амал кардан бошад, одамгарӣ аст. Боқӣ ҳар як инсон сазовори зиндагонии шоиста аст, зеро ҳаёт ин неъмат ва барои одам ҳамагӣ як маротиба дода мешавад ва ин амонати Худовандро бехиёнат бояд гузашт. Ҳар як амали мо ҷавобгарӣ дорад ва ба худамон баргаштанаш аз эҳтимол дур нест. Боқӣ ба қазовати худи шумоён. Барои иштирокатон ташаккур. То барномаи дигар дар паноҳи Худо бошед. Хайр.